ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Бо дехатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2114 саршидагӣ то Land Cruiser Prado ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден. Ҳаминҷа ҳам ҳузур дорам бисёриҳошон. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 144 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ неста, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзорам. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Inexi Daiwo Dai ки соли бароишаш 2011 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, абиём мотораш 1.6, коробка передач механикай. нархи мошин 35000 сомония, ба рубл бигардонид 241000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки задагӣ пусидагӣ надорад, сироч нафурӯхта мешавад. агар алиши ҳам аст, агар ягон мошини дигар бошад, болои сумбита алиш мекунам. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Mark II ки бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд дар комментария. соли барои 6997 солай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин холӣ мебошад, абиём мотораш 2.4, коробка передач автоматика. нархи мошин 22000 сомония, ба рубл бигардонид 152 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошад, марҳамат рақамҳояшон боз чахчах гуфтагия мекунем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Opel Sedana, соли бароишаш 1995 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад ки абиём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 22000 сомония, ба рубл бигардонид 152000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки балонош навай, 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravan Prastoya, соли бароишаш 1995 солай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, абиём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 27000 сомония, ба рубл бигардонид 186000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, гази Euro 4 дорад, 4 балони нав дорад. мошин 100 километрда 10 литр мехӯрдад. агар харидори аниқ бошед, дар пеш мошин савдо карда мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ неста, обуна шавад и дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошини дигар. панҷум Chevrolet Cruze, соли бароишаш 2009 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад, абиём мотораш 1.8, коробка передач автоматика. нархи мошин 58000 сомония, ба рубл бигардонид 400000 рубл мешавад.
ранги мошин сиёҳ аст, кӯзаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум, мошини фурӯшии мо мебошад ин тангене ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хорӯ. нархи мошин 23000 сомония ба рубл бигардонед 159000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки документош то моҳи декабр мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро гиред. ҳафтум, ваз 2107 соли барои 10000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, авио мотораш 1.6. коробка пердач механика, нархи мошин 13000 сомония. ба рубл бигардонед 90000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ҳаштум, ваз 2114 соли барои 10006 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холӣ аст. авио мотораш 1.6. коробка пердачаш механика. нархи мошин 13000 сомония. ба рубл бигардонед 90000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. мотораш инжектор аст. ҳуҷҷатош тамом шидагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, Nissan Maxima соли барои 10004 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин газа, авио мотораш 3.0 литр. коробка пердач автоматика, нархи мошин 38000 сомония. ба рубл бигардонед 262000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кӯзаш сидан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. американкай фулай 2 дастгаштагия, камтар кор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, Mercedes-Benz S-Class соли барои 1998 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. авио мотораш 1.8. коробка пердач механика. нархи мошин 60000 сомония. ба рубл бигардонед 414000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кӯзаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад гуфтес. 4 баллони нав дорад, задни камера дорад. танировкаш қатъии ҳуҷҷатош то моҳи ноябр мебошад сурокаш. мошин кондитсионерам дорад. боз падарка бидай, номерош 411101. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро гиред. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ёздаҳум, Toyota Corolla соли барои 2010 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холия, авио мотораш 1.8. коробка пердач автоматика. нархи мошин 78000 сомония. ба рубл бигардонем 539000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалтай, кӯзаш сидан мебошад. мошин America Sky,
اگر خریداری انیق باشد مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما. میتوانید مراجعت کنید و معلومات پوره را گیرید. 12. اپل زفیر اصلی برایش 10,000 سال می باشد که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر خوجند. سوزشوری بنزین گاز авиамоторش 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 47,000 сомония ба рубл бигардонид 324,000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки тоза ягон камбудӣ надорад. агар харидори анеқ бошед марҳамат рақамҳояшон. 13. Toyota Land Cruiser Prado соли бароишаш 2010 солае. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, авиамотораш 4.0 литрае. коробка передач автоматика. нархи мошин 320,000 сомониае. мошина гуфтагие ки ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонобод бошед.